салом алейкум азизи самадахона босамаш. Давом қисса. Падар модарои мо бибиёмон дар хонаҳои лӯи зиндагӣ мекарданд. Яке хушбахт буданд. Дар замин як купача мебарафтанд, хоб мерафтанд. Мо бо хоҳарам дар як болиш хоб мерафтем. Ҳатто болиштои кӯдакҳо як болиш калон буд, кӯдакҳо қатор хоб мерафтанд. ҳозир чӣ? ҳозир ҳамаи чиро тақсим мекунанд. Хеле боша ва хеле боша. Ҳамин эрониё як мисоли зуд доранд. 3 инсона мисол овардагиянд, 3 намуди инсона. Одами боя, одами камбағал ва одами миёна. Одами бой инхеле мисол овардагиянд, ки одами бой ҳамаи попӯширо дорад, як попӯширо надорад, ғам дорад. Ҳама чиро дорад, як чи надорад, ғам дорад. Хоб, одами миёна мебахшед, одами пой дорад, ҳамун бой одам, ҳама попӯширо дорад, попӯши надорад, ғам дорад. Одами дуюмаш миёна. Попӯшӣ надорад, ғам дорад. Одами дуюмаш. Ва якумашам по дошт, дуюмашам по дошт. Яким одамаш бой буд, ҳамаи попӯширо дошт, якта попӯши надошт, ғам дошт. Дуюм одамаш по дорад, попӯши надорад, ғам дорад. Сеюм одамаш по надорад, попӯши надорад, паро надорад. Сеюм одам камбағале, ки ҳеҷ ки надорад, паро надорад. Мо ҳамин гуна бояд бошем. Помон ҳаст, мисол ки попӯши надорем, ғам дорем, и бояд набошем. Оне ки ҳама попӯши дорад, якта надорад, ғам дорад. Яке бояд ки попӯши надорад, ғам дорад. Ин маъное надорад, ки вақте ки ҳамун чиз нест, бояд ки парвои ҳамун чиз накунем, таваккал ба Аллоҳ ба зиндагӣ кунем. Бояд зиқ нашавем, ки вай духтарам дар хеле чизи иттилоъ бихарам кирд, ҳамсоя чӣ мегӯяд, одамо чӣ мегӯянд. Ӯ ҳамсоё чӣ хеле ки накунем мегӯянд. Чӣ хеле ки зиндагӣ накунем, доим гапа ёфта гап мезананд. Модар ҳамаи ман мегӯяд, ки чӣ гуна ки ба ту маъқулам мехоҳӣ зиндагӣ кунӣ, ба гапи одамо накун. Ҳеҷ гоҳ ба гапи одамо кардан кор нестай. Ҳамин модари ман, апаи маро шавҳар доданд, курпачои апама худшон духтагиянд. Ҳамсоя додагӣ нестанд, ки ҳамсоя гап мекунанд гуфтанд. Худшон хостанд, духтанд худшон, апама гусл карданд. Дар ягон ҳамсоя курпача надоданд, ки бидӯзем, ки ҳамсоя бо чанд гап мекунад, ки курпачаёш хеле, курпачааш хеле. Ҳамсояи мо курпачашон дар одамо тақсим мекардем, баъд вай мекардем, қарта мекардем, ин курпачааш хеле безеб, курпачааш хеле. Модари ҳамаи ман дар ягон кас курпача додагӣ нестай. Курпача яъни апама, аймара, хоҳарам худшон духтагиянд. Хешта ором рафта кардагиянд, амма, холаву апам ино омадагиянд, духтари холам дар хона духтагиянд. Дар ягон кас додагӣ нестанд, ки гап мекунанд гуфтанд. Шумоам ҳамин хел накунед дар ягон кас гап. Мегӯянд, ку хар кам чаҳш кам мегӯянд, чӣ мегӯянд? Ҳамун одамо ки кам диданд чиз чораи шуморо, кам гап мекунанд. Нишон надиҳанд чиз чора кунанд. Бо ҳамун чизи курпо апаи мара, ку модари ман қати гап задагӣ, шаб роӣ кардагиянд. Гуфтагӣ падарам қати насиҳат кардагиянд, ки худора бигӯянд, ки курпачаи ҳамин апаи мара биёянд шаб баранд, ки ҳамсоя набинанд, ки бо гап мекунанд. Шабона бурдагиянд тиққизи апаи мара. Фаҳмидед? Ана хел модари ман занаки чӣ буд, сипоҳ буданд, зирак буданд, ки набинанд, гап накунанд. Чӣ хеле ки мегуфт модари ман раҳматӣ ба чӣ хеле ки ба худа маъқулам, хеле зиндагӣ кунем. Модари ман хеле маъқул буд, тиққизи духтарашо шабона роӣ кардагиянд, рӯз роӣ кардагӣ нест, ки одамо мебинанд, гап мекунанд. Фаҳмидед? Ҳозир рӯз роӣ мекунанд, ки бинанд одамо бигӯянд, ки ин қиқи кардем. Дар кор нестай. ҳеҷ гоҳ дар ягон ҷо номи одаморо нестанд, гуфтем модари ҳамаи ман, ки ин қадар курпа кардем, ин қадар курпача кардем. Асос ки ҳамун инсон хушбахт бошад. Он апаи ман бо шавҳарашон 40 сол зиндагӣ карданд, яке худо раҳмати аз наи ман аз дунё гузашт, худо раҳматаш кунад. 40 сол бо ҳам зиндагӣ карданд. Соҳиби фарзанд, набира. Апаи ман гуфтанд, ку тиққизуш шав. Модари раҳматӣ гуфт, ки тиққизуш шав биёр, вале ки рӯз ҳамсоя набинанд. Мегӯянд, ку кам медонанд, ором менишинанд. Бисёр ки донистанд, бисёр гап мезананд. Ҳаст? ҳамон одамоде, ки нишон надодем ҳичра, агиҷо гап мезананд. Тиққизи апаи маро надиданд, шав гуфтанд. Тиққизи апаи маро бо шав овардагиянд. Чанд гуфтаг, як шав биёранд, шав баранд. Тиққизак шав оварданд, шав бурданд, ҳеҷ кас намебинад, ҳеҷ гап намезананд. Хонаи ӯ қидаи шумо ҳамсоятон намераванд, ки бинанд, ҳастед? Хонаи қида ҳамсоя роӣ кардан кор нестай. Ягон хешҳои дилпуритонро роӣ кунед паси ҳар рӯз. Одамои гап мекардагиро роӣ накунед. Касе гап мекардагиро роӯйш накунед, лента кунад кора. Одамои дилпуритонро дасти одамро роӣ кунед, бисёр роӣ накунед. Қадарам нагрузка кардан, чӣ мегӯянд, зур овардан. Мо ҳамин ҷияномона вақте ки шавҳар додем ёки зан додем, мо калонҳо шида насиҳат мекардем, ки ин хел кардан накун, ин хел кардан накун. Шуморам калон дар оилатон ҳаматон тоҷикиё мо дорем, ҳастед? Ҷомаи ба масъала кӯтоҳ намеяд. Кам ахраҷ кунед. Ҳозир мо бинед ҷаноби олии раиси ҷумҳур муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон Шарипович чӣ қонуни бурдаанд, ки танзими оила. Лекин ҳама риоя наметкунанд. Панои бо худшон корона кардан намегиранд. Агар қонунро риоя кунем, кунҷо танзими давлатиро, туятон хушрӯ мегзарад. Бо Аллоҳ таоло моро ақл додааст, ки ақл бояд давлат аст. Бо ақли худмон бояд кор кунем, ки чӣ гуна тӯи маъракаро гузаронда, кора ки дар чорчӯбаи қонун бояд бошад.
вақти СССР ман набуд қизи аруса рӯз бурдан. Лекин модари ма барои худшон карданд, ки рӯз биёранд, шав биёранд қиза, шав барои ин ки набинанд, гап накунанд. Бале. ҳатто апаи манам дар ёдам аст бегоҳиё меомаданд мебурданд аз хона, ки ҳамсоё набинанд. Ҳамсоё набинанд, гап накунанд. Ҳамсоямо гап кун набуданд, лекин модари ман хеле чӣ мекард, ки гапи зиёдӣ нашавад. Ҳамсоямо гап кун набуданд, ки ҳамсоё хуб, ҳамаш ҳамсоё хуб буданд, эҳтиром мекарданд, лекин модари ман раҳмати мегуфт, ки охи сабаби гапи касе нашавем, сабаби чӣ нашавад. Таъриф накунанд мисол. Модари ман таъриф кардан маъқул набуд, барои ки оилаи мо оилаи намунавӣ буд. Намехост ки бо таъриф кунад, ки ин духтараш як қад қиза овардан, як кӯпача кард. Барои ҳамин модари ман накард. Барои не ин ки танқид мекунад, барои ки таъриф накунад гуфта, модари ман нахост, ки ҳамсоё таърифи зиёдӣ кунанд. Шаб қиза гуфтам биёрем, шаб қиза биёрин сарпои чизи аруса бигирем барем. баъд рӯзи тӯй аруса баҳазир биёин, хайвоно қатъи гирем барем, бе қиза бе ҳеҷӣ, бе гапу калочам ҳаста, бе таъриф, бе танқид. Модари ман таърифам нағз намедиданад, танқидам нағз намедиданад. Барои ҳамин қад гуфтанд, ки ҳамсоё набинанд, таъриф зиёдӣ накунанд. Лекин танқид ҳамсоямо танқид намекарданд, ҳамсояи оилаи моро, барои ки оилаи мо алҳамдулилла оилаи намунавӣ буд. Мо ҳамин гуна оила будем, намунавӣ будем алҳамдулилла. Лекин модари ман таъриф кардан нағз намедид. Модари ман ҳеҷ вақт моро дар пеши одамон таъриф намекард. Хостгорӣ меомаданд, модари ман мегуфтанд, ки духтари ман ҳеҷ ҳунар надорад, вале мо ҳам ҳунарро доштем. Намегуфт ҳунар дорад. Таъриф намекард моро ҳеҷ вақт дар пеши дашавандош. моро ҳеҷ вақт таъриф намекард. мегуфт модари ман ки ҳеҷ вақт дар пеши одамон фарзанда бояд таъриф накунем, ки фарзанд дар қафош мегуфт гап занем, ягон корое ки мисол ки хондаеста, илм гирифтаеста, не ки кори хонаро таъриф накунем, ки ой корро кардан метавонад, яке рав хонаи шаваш ки корро кардан натавонад, фаромӯш кунад. баъд дурӯғгӯ мешавем, барои мегӯянд, ки наметавонем он корро. Кард, мегӯяд, ки хайр тонистам, метавонам. Наметавонад, и якта чӣ мегӯянд, ҷавобгарӣ дорад, ки наметавонист, значит овардем. Мебахшед калимаи рӯсӣ гуфтам, бо қарта накунем. Маънои надорад, ки наметавонист, хочаш ки кор кардан метавонист, бояд ёд диҳем. Ягон касе моро модарам гуфтагӣ нест, қиза шавандош ки метавонад. Фақат таге, ки ягон корро кардан наметавонад. Лекин мо ҳамон дар хонаи шавҳармо ҳама корро кардагием. Барои ки ин якташ ман дар қалам ҳама чӣ гирифта будам, дар хонаи хуштомон ҳама корро мекардам. Ҳамаи корро метавонистам карда. Хуштомонам мегӯяд, ки ту балло дақиқа корро метавонӣ карда. мо фикр кардем, ту сумкача дар сари кити гирифта фақат хонда шудем, ки ту ҳамаи корро мекарда. Балло гуфтам, холаҷон палонагин, мошоалло бигин. Ягон кор мекардам, ки маъқул меши хуштомон, мегӯфт балло будай, ту ҳамаи корро карда метавонистӣ. Недорам